Ой! А чё он? Салому алейкум, тамошобинони гиромӣ, ҳама каса хубен, тенҷен? Хай, ҳазор ама барои дастгириётон, комментариҳои хуб нависам. Ҳозир ман дар шаҳри Нижневартовск дар базаем, дар базаем. Уно шернара деси, уна ана набуда. Бояд мара як шаҳри дигар роӣ кунан, як объекти дигар. Кадом коғазе ҳами нотуғрӣ буда, и настар тайёрай. Ина ҳамаш 100%, хунда 270 ка бузбалай. А документош туғрӣ нашидеста. Ана мо ҳозир қати шумо чӣ мекунем? Бародарҷонои ман ки бошед, моҳи қафӣ мерем. Имрӯз бозора, якшанбе. Чӣ хел мешавад моҳи? Касе экскаватор шидания, номерои телефони ман 8921 908 07 48. Занг бизанед, ман шуморо дастгирӣ мекунам, шумо соҳиби касби экскаваторчикӣ мешавед. Моҳи қафан, моҳи қафан мерем ҳозир. Дарёи об аиҷада, дарёи об мерем моҳигирӣ. Ҷамъи урусо, погнали, лайкамон бинем ку зимний рыбалка чӣ меша, як рафтеси. Ой! А чё он сел? Вот запись пошел. А нигоҳ кунед, шервачо, нигоҳ кунед, моҳи қафӣ омадем. Ана ку нигоҳ кунед. Оп. Ира тай мекунем. Опа. Рости, якум бор якум моҳи зимистона медонед дар чӣ мехарем? Ина нигоҳ кун. Шукача да майда. Ана. Даст мягко. Хунук. И то вот так надо опустить его, да? Да. Ина кавлеза, и кавлеза ошкинака. Опа, поближе, поближе, круг сними, как это. Это вот это все. Она яха мегирит, там партойки, ях накна. А я разговариваю, ничего, рыбу не отпугаем, да? Нет, конечно. А, саро? Ай, мана медонӣ ки мо ҳамҷада аме ютуб да будроем, ҳамун канали мада моҳигирӣ ҳаста ҳамҷада. Ота ина дёргать, да? Да. Инам хеле, короче, дёргаться мекунӣ. Як щука мезанам. Короче, её, а сколько время уже вы здесь рыбачите? Полчаса. А, полчаса. Да. Да, еще согнали. Это живца сними. Ана е моюра дидесем, бачо. Ена даҳрупи метане ай балаган. Ана нигоҳ кунед палаткора. Не ҳозир ҳуй мекунад, дидӣ? Это на живца, да, стоит? Ана ҳа нигоҳ кунед. О. Опа. Он живой, да? Ты сейчас его отпускаешь? Ну-ка, давай отпускай. Пускай живет, да? Это карасик, да? Да, карасик. А. Ага. Сейчас. О, да. Да. Все, он ушел. Все. Ана хели. Все, да? На сегодня хватит. А это рыбу отпустили, да? Это на живцах, которую ловили. А, на мою чой майда майда на ода парту на нигоҳ ина баклажкашон холия. Хай, имрӯзашта видеои мо то боқӣ мерасад, муҳит нест. Хай, як омадем, фиргашли, ина дарёи обай. Ма ҳаминҷа переправа хади гузаштагим, ипара упара. Инам хеле айда. То видеои оянда подпискара фуромӯш накунед. Ҳами соҳиби права шиди, ҳам хеле ҷода меои, ранги бобу мегарди, мечари мегарди. Гап да ҳунара, ҳами ҳунара худ.